мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол дар шаҳри Душанбе ҷамъомади таълимию тамриниро оғоз кард. ҷамъомади навбатии миллипӯшони тоҷик муддати 6 рӯзро дар бар мегирад. ҳайати мунтахаби Тоҷикистон таҳти роҳбарии Усмон Тошев 20 июл дар шаҳри Душанбе ба тамринҳо расман оғоз карданд. Тамринҳои тими миллӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии пойтахти кишвар сурат хоҳад гирифт. ба ихтиёри сармураббии тими миллии кишвар Усмон Тошев, дар ин тамринҳо бештар ба ҳолати физикӣ ва тайёрии ҷисмонии бозингарон таваҷҷӯҳи бештар равона карда мешавад. бачаҳо як бинем бад амин 7 моҳ боза мо ҷамъ накарда будем бачаҳоя. ҳозир мебинем уна кани уна чутор тайёргаригошон айно тест гирифта шудем, ҳамон суръаташонро диданам барояш, кучашонро дидам барояш даштем, ҳамон ба нигоҳ карда баъд план тахт карда, план соз карда август ба чӣ кор мекунем, сентябр ба чӣ тор мекунем, бозомо октябр, ноябр бас ҳамон ба тайёргарӣ мекунем. мо ҳозир сентябр бозомо ҳаст, 3 сентябр O'zbekiston, 6 сентябр ОАЭ, баъд октябр ба Монголия Катихона ба боз мекунем, уже официальный бозомо. 13 ба мумкин боз мекунем, як Бахрейн мумкин рафтаномо боз карда ба ин товарищеский боз мешавад. И ноябр ба Япония кати Мянма официальный бозомо аст. ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон дар ин ҷамъомади таълимии тамринӣ инҳо ҷалб шудаанд. Дарвозабонҳо Рустам Ятимов Истиқлол, Шорух Қирғизбоев Локомотив Помир, муҳофизатгарон Табрези Давлатмир, Искандар Ҷалилов, Зоир Ҷурабоев ҳама аз Истиқлол, Давронҷон Эргашев бунёдкори Ӯзбекистон, Хуршед Бекназаров Хуҷанд, Аҳтам Назаров, Аъзамҷон Муродов Душанбе 83, Билол Сулаймонов клуби марказии варзиши Артиш, нимҳимоятгарон Ҷаҳонгир Эргашев, Комрон Турсунов, Алишер Ҷалилов, Эҳсони Паншанбе, Илҳомҷон Баротов, Ислом Зоиров, Муҳаммадҷон Раҳимов ва Хуршед Абдуллоев. ҳамлагарон Манучер Ҷалилов, Рустам Соиров, Шеридин Бобоев, Дилшод Бозоров, Тоҳир Маладустов ва Диловаршо Ғаниев. ёдовар мешавем ки мунтахаби Тоҷикистон дар марҳилаи дуюми муқаддамотии ҷоми ҷаҳон 2020 ки шомили гурӯҳи Ф аст, ҳоло 3 бозии дигар бояд баргузор намояд. рӯзи 8 октябр мунтахаби мо дар хонааш тими Муғулистонро пазироӣ мекунад. баъдан рӯзи 12 ноябр бо тими Ҷопон ва санаи 17 ноябр бо дастаи Мянма рӯбарӯ мешавад. ҳамзамон мунтахаби Тоҷикистонро боз якчанд дидорҳои рафиқона низ дар пеши интизор аст.